салом дӯстон, кӯдаконро ҳама дӯст медоранд ва футболбозон низ ба онҳо меҳрубонии зиёд доранд, аммо ҳолатҳое буданд ки ногаҳон бозингарон ба онҳо ҷароҳат оварданд. Албатта ки ногаҳонӣ. Биёед бинем ки киҳо ба ин ҳолат рӯбарӯ шудаанд. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, Криштиану Роналду. фикр мекунам аксари шумо огаҳед ки Роналдуи асабӣ телефони яке аз мухлисонро шикаста буд, ки дар бозӣ бо Эвертон девҳои сурх шикаст хӯрда буданд. Баъдан маълум шуд ки Криштиану танҳо телефонро не, балки дасти он кӯдакро низ лат додааст. модари он кӯдак аксҳояшро дар сомонаҳои иҷтимоӣ пост карда буд. ҷузъиёти бештар ҳамин ки он кӯдак бемории аутизм доштааст ва бори нахуст дар ҳамон ҷо ба варзишгоҳ омадааст. модараш гуфтааст ки кӯдак дигар ба тамошои футбол рафтан намехоҳад, чунки тарс пайдо кардааст. Роналду барои кори кардааш назди ҳамагон узрхоҳӣ кард. ӯ ҳатто чиптаҳои ройгон барои кӯдак пешниҳод кард то ба бозии баъдии Юнайтед ояд. аммо кӯдак ва модараш ин чизро қабул накарданд. Реаксияи ин кӯдак тамоман дигар буд, назар ба хурдсоли дигаре ки Роналду дасташро соли 2013 шикаста буд. дар бозии дӯстонаи пеш аз мавсим миёни Реал Мадрид ва Бормут, Роналду аз ҷаримагоҳ зарбаи сахте зад ки тӯб рост ба дасти мухлиси хурдсол расид. тӯб суръати баланд дошт ва бо ин сабаб дасти он мухлис шикаста буд. ӯ чунон мухлиси Реал буд ки то охир мунтазир монда бозиро тамошо кард ва баъдан ба беморхона росипор шуд. баъди бозӣ оилаи кӯдак занги телефонӣ бо президенти бошгоҳи шоҳона доштанд ва гуфта шуд ки барои кӯдак либоси Роналду бо имзои шахсияш дастрас карда мешавад. шодии он кӯдак ҳадду канор надошт. хушҳолӣ ба ҳамин анҷом наёфт, зеро футболкаро Стивен Флетчер бурда супорид. дуюм, Стивен Жерард. соли 2007 вақте ки Жерард капитани Ливерпул буд, ҳамагон орзуи онро доштанд ки бо ӯ аксе ё автограф дошта бошанд. Ҷейми Хелавели 10-сола замоне аз назди мошини Бентли Жерард моҳи октябр мегузашт ва мехост бо ӯ аксе гирад. мутаассифона ин ба қимати пои шикастаи кӯдак барояш муяссар шуд. Жерард бо мошинаш ногаҳон ба пои он кӯдак ҷароҳат додааст ва баъди дидани ҳолат дарҳол Жерард аз мошинаш фаромада назди ӯ то расидани ёрии таъҷилӣ мондааст. Жерард ҳамчунин ҳамеша бо оилаи кӯдак дар тамос шуда аз ҳолаш хабаргирӣ мекардааст. ӯ ҳатто ба беморхона рафта Ҷеймиро аз наздик зиёрат карда ба ӯ тӯҳфаҳои махсус бурдааст. ба ҳар ҳол ҳодисаи пешомада мушаххас шуд ки бо айби Жерард нашудааст. сеюм, Ҷеймс Коллинз. соли 2016 дар тамрини пеш аз бозӣ байни мунтахабҳои Уэльс ва Молдова, Ҷеймс Коллинз собиқ бозингари Вестхэм, ки дар мунтахаби Уэльс бозӣ мекард, зарбае зад ки рост ба тарафи мухлисон рафт. мутаассифона тӯб ба Райан Эванс бархӯрд, мухлиси 6-солае ки ба варзишгоҳ бо падараш барои тамошои бозӣ омада буд. кӯдак баъди зарбаи сахт ҷароҳати ҷиддӣ бардошт ва Коллинз зуд ба тарафаш давид то вазъияташро фаҳмад. вақте ки духтурон ба кӯдак кӯмак мекарданд, ҳимоятгари уэлсӣ барояш тӯҳфаи кӯчаке бурд. ӯ футболкаи худро бо имзояш ба ӯ тақдим кард ва хоҳиш кард ки бозиро бетарс то охир тамошо кунад. чорум, Муҳаммад Салоҳ. Салоҳ яке аз дурахшонтарин футболбозони имрӯза ба ҳисоб меравад ва мухлисон барои аз ӯ чизе доштан ба ҳар коре даст мезананд. кӯдаки 11-сола Луи Фалла муваффақ шуд то бо Салоҳ аксе гирад. ин ба қимати хунаш барояш даст дод. мухлиси хурдсол вақти мошини Салоҳ омадан тарафаш медавад. ӯ чунон ба мошин диққат медод ки пешашро нигоҳ намекард. хулоса ӯ ба сутуни дар роҳбуда бархӯрд ва ҷароҳат бардошт. вақте ки Салоҳ ҳолатро дид, дарҳол боз истод ва аз кӯдак хабар гирифт. ӯ бо Луи аксе гирифт ки хуб маълум буд вазъияти кӯдак. ин аксро Луи ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад кард. мо низ акси легендарии ӯро фаромӯш нахоҳем кард. панҷум, Чарли Вик.
ҳамлагари Вигар Атлетик Чарли Вик низ тӯбро барои мухлиси хурдсоле задааст, вале дар вақти Брентфорд Сити буданаш. Монанд ба ҳолати Коллинс, ин ҳодиса дар вақти бозӣ рух дод. Чарли маҷбур шуд то садои ҳуштаки довар мунтазир монад ва рафта аз он кӯдак бахшиш пурсад. Ба кӯдак футболкаи дар тан будаашро бароварда тақдим кард, кирдоре ки тамоми варзишгоҳ бо кафкубӣ қабул карданд. Шашум. Неймар. соли 2015 Неймар беҳтарини ҳунарашро ба намоиш мегузошту мухлисонро дар шок мемонд. Ӯ бо тими миллияш ба варзишгоҳ омада ба бозии мусобиқаи Копа Америка омодагӣ медид. Барои хушҳолии мухлисон Неймар ҳар гуна маҳорати худро нишон медод, то тамошобинон ҳаловат баранд. Ин ҳолат ба ҷароҳати яке аз мухлисони хурдсол оварда расонид. Тӯб ба рӯи кӯдаке бо суръати баланд зад. Неймар он кӯдакро аз байни мухлисон дарёфт кард ва ба автобуси даста овард, то ин ки бахшиш пурсад. Баъди ҷароҳат бардоштан кӯдаки хурдсол бо ситораҳои бразилӣ аз наздик ошноӣ пайдо кард. Ҳамчунин автографи худи Неймарро низ бо худ гирифт. Шоми бад барояш бошад ҳам бо хушҳолӣ анҷом ёфт. Агар шумо боз ягон ҳолати дигарро донед, ҳатман дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.